дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ, ин барномаи гирди як даста аст ва мо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ қарор дорем ва дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам ба мавсими нави футболи 2021 шурӯъ мекунад. маҳз дастаи мунтахаби Тоҷикистон 1 феврал ва 5 феврал бозии таҷрибавии худро бо дастаи мунтахаби Урдун баргузор менамояд. мо ин ҷо омадем ки бифаҳмем ки дар кадом ҳолат даста қарор дорад ва чӣ нақшаҳо дорад. ҳозир 27 ба мо ҷамъ шудем, 23 нафар бача. И 3 рӯз дар син тамриноя гузаронда, 1 число Дубай ба бозӣ мекунем, Иордания кати, 1 число и 5 число. Ба ҳамон ҷо мо бачаҳо дидан омад дар кор, ҳаракат омад дидан омад дар кор, чутои бачаҳо тайёр, чутои бачаҳо ҳам дигараша мефаҳмад. Аз бароям дута бозӣ ба ҳозир мо тайёр кардашем худомон. خب شما گفتید که لیگانیرها تنها 2 نفر اومدند. باز کدوم لیگانیرهایی بودند که مثلا باید می اومدن اما ناومدن؟ камрон омданатонист аз Ҳиндистон, бобоев ширидин аз Малайзия, ино дуёшон ҳам омданӣ буданд, лекин аз барои рафтаношон ба мамлакат гашта раванд 14 рӯза карантиношон аст. ҳамон вақти карантин айни камрон ба 5 та бозӣ аст, бобоев ба дахалам 2 та ёки 3 та бозиш аст. аз барои ҳамон уно ҷоза натонистем. Умарбоев Парвиз ваям чемпионаташ сар шудаш аст. аз барои ҳамон 3 та бозингарома мо ҷалб карда натонистем, оварда натонистем. از بازی با دسته منتخب اردن چی رو انتظار هستید؟ دسته منتخب اردن با تاجیکستان 2 بازی گذرانده است و در این 2 بازی هم غلبه به دست آورده است. البته این بازی دما اکنون تیارگری да худома кучома қувватома мебинем, суратома мебинем, ҳамдигарома чуто мефаҳмем. албатта мо хоҳиш мекунем буридан ба, лекин основной фикромо манголякати бозӣ ба. манголякати бозӣ ба, лекин ҳоли вақт аст, ҳатта тез вақт гузашташ аст, ҳамон баъд мо тайёр мекунем, ҳаракат мекунем, нағз кайфият кати бозӣ кара бозия гузаронда омданӣ. یعنی ما مغولستان رو بردنی هستیم و باز با ژاپن هست و میانمار. اما چی ما رو امید بخش میکند که ما با دور بازی های من بعد گذاریم اقلا با چمپیوناتی آسیا رو خط گیریم؟ نه شانس دمو هست теоретически бошадам шансом аст. аз барои мо моҳо ҳозир фикр карда наметонем, ҳам Монголия, ҳам Япония, ҳам Мянма. вақта дидашед ин ковид кати. аз барои мо ҳозир бутун фикромоя Монголия ба, да. ҳамуна гузарем насиб бошад, ҳамуна бурем, баъд бо 2 моҳ вақтомо мешед, ҳамон мобайни 2 моҳ ба апрел май ба мо бо тамрин кардани мо ҷо зада бозе ягон хориҷӣ боз карда уже Япония ба тайёр мекунем, насиб бошад. и Мянма ба бо як чизи нағзаш шуд ки ба дасти Мянма да мо 8 рӯз вақт мешуд. Мянма ба дасти Япония. Мянма кати кор кардам, бозӣ кардам ба. аввал якум календар ба буд 4 рӯз. ҳозир 8 рӯз шуд. мо ҳам имконият аст омада бемало тайёр кардам ба. насиб бошад ҳозир фақат фикромо Монголия ҳозир. дар бораи дастаи мунтахаби Урдун чӣ маълумоте доред?
маълумотамо бисёр мӯл. Мо 3 бозӣ дорем. Ироқ кати бозиш, баъд Сирия кати бозиш и охири ҳамин Динамо Киев кати боз карагиш. Мо 27 ба дидем, имрӯз мебинем бозиша. Бо хулоса мебарорем, бачаҳо мо вазифа додем, ҳар ки худаш ҷояша мебинад, позитсияша ки кати боз карданаш дар кор. Маълумотамо аз бори ин бозӣ 1 феврал бозӣ бисёр маълумотамо аст. дастаи мунтахаби урдун барои дастаи мунтахаби тоҷикистон шинос аст, зеро маҳз дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳони соли 2018 мо дар як гурӯҳ бо ин даста қуввоз будем. ин варзишгоҳи марказӣ аст ва дар ин ҷо дастаи мунтахаби урдун меҳмони мо шуд ва дар ҳамин бозӣ ҳам футболбозони дастаи мунтахаби урдун худро хеле баръало нишон доданд. ҳоло биёед ба ин лаҳзаҳо таваҷҷӯҳ мекунем. варзишгоҳи марказии пойтахт 19 000 тамошобинро барои дидану дастгирӣ кардани миллипӯшони кишварамон сарҷамъ намуд. муҳсин муҳаммадиев ҳаятеро интихоб кард, ки ба онҳо боварӣ дошт. аммо дастаи мунтахаби урдун яке аз қавитарин дастаҳои осиё, ки дар ояндаи наздик боз дар бораи он ҳарф хоҳем зад, бо таҷрибаи малакаи олии худ дар баробари дастаи мунтахаби тоҷикистон бозии чемпиониро нишон дод. футболбозони қавипайкари ин даста дар ҳар маврид бо суръати баланд ба сӯи дарвозаи мунтахаби тоҷикистон ҳамла карда дарвозаи Алишер Тӯйчиевро зери ҳадаф мегирифтанд. дарвозабони мо ҳам дар ин рӯз аз худ маҳорати олӣ зоҳир карда бемайлон вазъиятҳои мураккабро бартараф мекард, вале на ҳамаи бозингарон дар ин рӯз аз иҷрои вазифаи худ баромаданд. дар дақиқаи 29-ми вохӯрӣ Ҳасан Абдуфатто аз дарвоза берун баромадани дарвозабони моро дида бо зарбаи сахт ҳисобро боз кард. муҳсин муҳаммадиев аз ҳунарнамоии бозингарони мо қаноатманд нашуда дар ҳайати даста тағйирот ворид кард, аммо ин тағйиротҳо дар бозии бачаҳо дигаргунӣ ворид накарданд. ҳасан абдуфаттоҳ бозингари дастаи харитиёти Қатар бори дуввум дар дақиқаи 64 ба задани голи дуввуми худ мушарраф шуд. баъди ба бозӣ даромадани Фарҳод Тоҳиров суръати бозии бачаҳои мо каме беҳтар шуд ва дар як маврид баъди паси зебои Фатҳулло Фатҳуллоев Манучер Ҷалилов бо зарбаи сар ҳисобро тағйир дод. барои баробар кардани ҳисоб дастаи мунтахаби кишварамон имкон дошт, аммо дар ин рӯз ҳуҷумҳои футболбозони мо бебарор буданд ва дарвозабони мунтахаби урдун Умар Шафӣ сади роҳи ин ҳуҷумҳо мешуд. дар поёни бозӣ дар дақиқаи 88 бори дигар қаҳрамони ин вохӯрӣ Ҳасан Абдуфаттоҳ голи сеюмро дар ин бозӣ ба самар расонида хеттирик кард ва дастаи мунтахаби урдунро дар аввалин бозии интихобии ҷоми ҷаҳон 2018 ба пирӯзӣ расонд. мутаассифона ду легионери дастаи мунтахаби мо он бозие ки мо аз онҳо интизор будем нишон дода натавонистанд. дастаи мунтахаби урдун дар раддабандии ҷаҳонӣ аз тоҷикистон тақрибан 25 зина боло меистад ва ин даста дар корномааш як таърихи зиёде ҳам дорад. ин даста тавонистааст ки 2 маротиба ба бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ба даври плей-офф барояд, аз осиё баромада бо дигар дастаҳо бозӣ кунад, вале натавонистааст ки ба чемпионати ҷаҳон равад. дар бозии баргашти дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва ҳамчунин урдун дар кишвари урдун бозӣ ба нафъи соҳибони майдон буд. ин лаҳзаҳоро ҳам мо дорем. бозии нахустини дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва урдун дар шаҳри душанбе бо пирӯзии меҳмонон бо ҳисоби 3-1 ҷамъбаст шуда буд. аз ин рӯ ба ғалаба умед бастани мухлисони тоҷик дар ин вохӯрӣ танҳо ба омадии бозии бачаҳо бастагӣ дошт. бозӣ дар варзишгоҳи байналмилалии пойтахти урдун шаҳри умон сурат гирифт. баъди нимаи аввал чунин ба назар расид ки мунтахаби кишварамон дастури мураббиёни дастаро дуруст ба иҷро расонида дар хати муҳофизат хуб бозӣ мекунад ва намегузорад соҳибони майдон ба задани гол муваффақ шаванд. то дақиқаи 65 ин амал ба онҳо муяссар нагардид. имкониятҳои голзанӣ ҳам доштем, вале ҳамза дар дур маҳз дар дақиқаи 65 ҳисобро дар вохӯрӣ боз кард. пас аз ба иҷро расонидани зарбаи кунҷӣ аз канори рости майдон муҳофизатгарони мо имкон доданд ки арабҳо стандартро ба кор баранд. дигар футболбозони мо барои баробар кардани натиҷаи вохӯрӣ талоши зиёде карданд ва дар натиҷа хати муҳофизати холӣ гаштаро истифода бурда урдуниҳо голи дуюми худро низ ба самар расониданд. баъди 2 дақиқа беҳтарин ҳамлагари соҳибони майдон Ҳасан Абдуфаттоҳ ки дар шаҳри душанбе ҳам ба дарвозаи Алишер Тӯйчиев голи зада буд, ин дафъа низ ба комёбӣ муваффақ шуд. дар силсилаи ин бозиҳо Ҳасан Абдуфаттоҳ голи панҷуми худро ба нишон расонидааст. голи сеюмро мо худ ба дарвозаи худ овардем. Аҳтам Назаров дар майдони назди дарвоза тӯбро аз даст дод ва дар дур онро истифода бурд. дар натиҷа дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз дастаи урдун бо ҳисоби 3-0 мағлуб гашт. дар ин рӯз дастаи мунтахаби Қирғизистон дар майдони худ бар Бангладеш бо натиҷаи 2-0 пирӯзӣ ба даст овард.
соли 2021 бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳони соли 2022 ва ҳамчунин осиёи 2023 дар пеш ҳастанд. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо 3 бозии дигар дорад ки аз он мо умеди калон дорем. Аммо дар соли 2019 расо 5 сентябр дар ҳамин майдон аввалин бозии худро бо дастаи мунтахаби Қирғизистон гузаронидем ва дар он ғолиб омадем. Тамошо мекунем. шукӯҳи шавомати варзишгоҳро мухлисони ниҳоят зиёде ки ба ин бозӣ омаданд боз ҳам афзунтар карданд ва дӯстони гиромӣ маҷбур мекарданд ки ҳар як футболбози тоҷик ки дар майдон ҳаст тавонад ба натиҷаи дилхоҳ яъне ғалаба ноил шавад. хуб, капитани дастаи мо ҳоло тарзе мебинем бо дастаро ба ин ҷо овард ва мову шумо Ахтам Назаровро бо ҷамъи ёронаш дар ин вохӯрӣ мебинем. ҳарчанд дар оғози бозӣ дастаи мунтахаби Қирғизистон афзалият дошт тақрибан 20 дақиқа. баъди ин футболбозони мо пай дар ҳам дар ҳуҷум буданд ва аллакай дар дақиқаи 41 ба Алишер Ҷалилов муяссар шуд ки ҳисобро боз кунад. бубинед, партофти хеле хубро истифода буд аз ҷониби Парвизҷон Умарбоев ва ҳисоб боз гардид. ин голи аввалини Алишер Ҷалилов дар гӯем ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон аст ва аввалин мусобиқае ҳаст ки ӯ иштирок кардааст. боз ин футболбози мо Алишер Ҷалилов имконият дошт ки боз ду голи дигар зад, аммо дарвозабон Павел Матияш дар ин рӯз хеле хуб бозӣ кард ва яке аз бозинагрони беҳтарини дастаи мунтахаби Қирғизистон буд. инҷо барои дарвозабони мо ҳам Рустам Ятимов баъзе ҳолатҳои номувофиқ буданд, аммо Рустам Ятимов ӯ ҳам ки гуфтам мумкин аст ки яке аз бозингарони ҷавони умедбахши дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳаст, аз иҷрои вазифааш хуб баромад. 1-0 дар майдонам ин кам аст, аммо 1 гол ҳам 10 гол ҳам 3 имтиёз меорад ва аз ин ро бачаҳои мо футболбозони тоҷик хеле хуб бозӣ карданд. бозӣ бисёр ҳам хуб буд, аз он хотир ки мо аз соли 2013 ин дастаро набурида будем. мухлисон бошанд, аз аввал то ба анҷом тавонистанд ки дастаи мунтахаби Тоҷикистонро арзанда дастгирӣ кунанд бо садоҳои баланд, бо гуфтам мумкин аст ки баъде ки бозӣ ба анҷом расид бо ҳисоби 1-0 дастаи мунтахаби моро хеле хуб ҳамин гуна бо кафкӯбӣ ғалабаашонро истиқбол гирифтанд. ҳам футболбозон қаноатманданду ҳам мухлисон ва мо ҳам ҳамчунин. баъди ин ғалабаи муҳим футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба бозии сафарии худ баромаданд ва дар муғлистон ҳам ба комёбӣ муваффақ шуданд. дилҳои мо ба он равшанӣ медод ки акнун имсол дастаи мунтахаби Тоҷикистон бе бохт ва шояд бохт ҳам бошад дар марҳилаи аввал аз ҷои дуюм ба даври дигар гузарад. сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев ҳамон ҳайати аввалияе ки дар бозии Қирғизистон ҳунарнамоӣ карда буд ба майдон овард ва бубинед ҳоло ба Ҷалилов манӯчер ки ҳолати хеле ниҳоят хуби голзаниро дар ин ҷо барбод дод. метавонист боз як қадами дигар ба пеш равад, зеро муҳофизатгарон хеле дур буданд, аммо ин корро накард. дар дигар маврид Ятимов ҳам Рустам дарвозабони мо гӯем дарвозаи моро хуб муҳофизат кард ва футболбозони мо бештар имконият доштанд. ҳоло Давронҷон Эргашев тавассути қайчӣ як зарбаи ниҳоят хубе зад ки дар хотир монд, аммо тӯб вориди дарвоза нашуд. бори дигар ин ҳолатро мебинем. Давронҷон Эргашев дар ҳақиқат имрӯз яке аз бозигарони беҳтарини ҳам дастаи мо буд ва ҳам ин вохӯрӣ. боз як ҳолатҳои дигаре ҳам буданд ки футболбозони мо метавонистанд бо гол ҷамъбаст кунанд. ҳоло як зарбаи дигари Парвизҷон Умарбоевро дидем ки дарвозабони дастаи Муғлистон тавонист ин зарбаро баргардонад. Арюнболд Бадсайқан ва дар натиҷа дар дақиқаи 81 бахти мо омад кард ва Давронҷон Эргашев бисёр ҳам дар ҳолати зарурӣ дар назди дарвоза пайдо шуд ва бо зарбаи сар ҳисобро боз кард. 1-0 ин натиҷаи 1-0 ба мо 3 имтиёзро медод ва мо дар садри ҷадвал боз мавқеи худро мустаҳкамтар мекардем. биёед бори дигар бибинем чӣ гуна ин футболбозони мо ҳолатро ба вуҷуд оварданд ва муҳофизатгари мо дид ки ҳамлагарон он қадар дар голзанӣ гӯем мавқеашонро хуб интихоб намекунанд, ба пеш омад ва тавонист ба ҳамлагарон ёрдам диҳад ва ҳисоберо кушояд ки аз беҳтарин
инъоме буд дар ин вохӯрӣ. Боз ҳамин ҳолати такрорро нишон медиҳанд инҷо аз ҷониби яке аз бозигирони ҷавони мо эҳсони панҷшанбе ин тӯб хуб партофта шуд. Аммо дар поёнҳои бозӣ ғайри чашм дошт хатои Искандар Ҷалилов ба ӯ корти сурх овард ки ин дар бозиҳои ояндаи дастаи мунтахаби мо бисёр ҳам душвориро пеши кор хоҳад овард. дар даври сеюми рақобатҳо яке аз пурқувваттарин дастаҳои осиёӣ дастаи мунтахаби ҷопон меҳмони Тоҷикистон шуд ва дар ин варзишгоҳ ҷои нишаст набуд. мо рекорди худро гузоштем, аммо бозӣ ҳам сифаташ баланд буд. ҳарчанд мо бохтем, вале мухлисон умеди калон доштанд ки бо ҳамин бозиамон мо бозиҳои интихобиро хеле хуб ҷамъбаст мекунем. боз як рекорди нав дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе ба қайд гирифта шуд. ба дидани ин бозӣ 19100 тамошобин ҳозир шуд ки ин натиҷаи рекордӣ аст. хуб довари ин вохӯрӣ Зайд Тамир аз Ироқ дастаҳоро ба майдон овард ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон арзанда то дақиқаи 50-уми вохӯрӣ рақобат карданд. ҳоло сурхпӯшони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳастанд. ба пеш мераванд Манучер Ҷалилов. имконияти хеле хуб буд барои футболбозони мо ва инҷо тӯб ба дасти муҳофизатгари дастаи мунтахаби Япония бархӯрд, аммо довар онро нодида гирифт ва футболбозони мо аз шудани ҳисоб дар ҳамин ҳолате ки ҳоло мо шумо дидем бебаҳра монданд. ҳоло бубинед Манучер Ҷалилов бисёр як зарбаи ниҳоят хуб зад, аммо муҳофизатгар баргардод. дар мавриди дигар дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов ҳам аз худ бисёр ҳам маҳорате нишон дод ки боиси кафкобии мухлисон гардид. маҳз ҳунарнамоии ӯ аз мағлубияти боз аз ин ҳам бештар моро раҳо кард. сипас навбати ҳуҷуми футболбозони дастаи мо боз расид. боз як имконияти 100% ва дар ин ҷо тавре мебинем бозигарони мо наметавонанд ки тӯбро ворди дарвоза кунанд. эҳсони панҷшанбе тақрибан аз масофаи 4 метр тӯбро рост ба дарвозабон зад ва дарвозабон дар натиҷа онро баргаронид. яке аз ҳуҷумҳои дигари футболбозони дастаи мунтахаби Япония дар дақиқаи 53 аз ҷониби Минамино ба нишон расонида шуд. ин футболбози мумтоз ки дар Ред Булз бозӣ мекунад ҳама имкониятҳое ки барои ӯ фароҳам оварда буданд истифода мебурд. бори дигар боз ҳамин Минамино дар дақиқаи 55 футболбозони моро дилшикаста кард ва ҳамин партофте ки хеле хуб дода шуд бо як намуди хеле олӣ аз гӯем байни пояҳояш тӯбро гузаронид ва тӯб ворид дарвоза шуд. ҳисоб аллакай дар дақиқаи 55 2-0 шуд. хати муҳофизати мо ин лаҳзаҳо хуб бозӣ карда натавонист. ҳарчанд Манучер Сафаров дар ин бозӣ ки бори аввал дар ҳайати дастаи мунтахаби асосии кишвар ба майдон омада буд бисёр ҳам дурахшид, бисёр ҳам хуб бозӣ кард. аммо камбудиҳо хеле зиёд ҷой доштанд ва Сакай Ҳироки Сакай ин бозингари хати дифои дастаи мунтахаби гуфтам мумкин аст ки Япония бисёр ҳам кӯшишҳои зиёд кард ва дар натиҷа мо боз дар дақиқаи 82 аз ҷониби Асано тӯби сеюмро аз дарвозамон гирифтем. хуб ҳеҷ гап нест. фикр мекунам ки дар оянда боз хубтар бозӣ кардан мумкин ва ба мақсад расидан имконият дорад. 14 ноябри соли 2019 барои мо шореҳон ва ҳамчунин мухлисони футболи Тоҷикистон ғайри чашм дошт буд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар сафар бо яке аз дастаҳои сустарини Осиё Мянма қувоз буда дар он мағлуб шуд. то ҳадде дили моро шикаст ки то ҳанӯз натиҷаи он бозӣ таъсиргузор хоҳад буд ба ҷамъбасти бозиҳои интихобии ҷоми Осиё ва ҳам ҷоми ҷаҳон. дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба майдони Мандаларсри стадиуми шаҳри Мандалай бо як назарногирона дар муқобили дастаи Мянмар воридӣ майдон шуд ва инро мо дар дақиқаҳои аввал эҳсос кардем. ва футболбозони дастаи Мянмар ин назарногирона ё худ хунукназарии футболбозони моро ба назар гирифта ба дарвозааш тӯбҳои зиёде заданд. Суан Ламанг дар дақиқаи даҳум ҳисобро боз кард. ҳоло бубинед муҳофизатгарони мо хеле бад бозӣ карданд. аз ҷумла тарзи мо дидем Искандар Ҷалилов тӯб аз пои ӯ ҳатто вориди дарвоза шуд. дар мавриди дигар тавонистем тавассути афтонидани Алишер Ҷалилов зарбаи 11 метра кор кунем ва ин ҷо Манучер Ҷалилов голи худро дар дақиқаи 36 зад
ва дар ҳисоби нишонзанҳои беҳтарини дастаи лиги дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон ба сафи пеш баромад ва аз Юсуф Рабиев 1 гол пеш рафт. ин аз нигоҳи он ки барои манучер Ҷалилов хеле хуб буд, аммо муҳофизатгарони мо имрӯз саросема буданд ва бозии хуб нишон намедоданд. дар натиҷа боз як голи дигари Суан Ламанг онҳоро ба сафи пеш баровард ва футболбозони дастаи мунтахаби Мянмар ки то ин дам ба дарвозаи ягон даста тӯбе назада буданд, дарвозаи моро зери борони тир гирифтанд ё худ тӯб гирифтанд ва ҳамин тавр ҳам шуд ки дар нимаи дуюм бозии онҳо боз ҳам ранги дигар гирифт ва дар дақиқаи 48 аллакай Аунг Су голи дигареро ба самар расониду дастаи моро лол кард дар назди бозие ки мо аз ин даста интизор набудем. дар ҳақиқат футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозӣ умед доштанд ки ба осонӣ ғалаба мекунанд. ин умедашон ин голи сеюмро мо мебинем ки аз ҷониби Аунг Су зада шуд ва дӯстони гиромӣ дар ҳақиқат хати муҳофизати дастаи мунтахаби Тоҷикистон тамоман кор накард. тағйиротҳое ки ба ин даста ворид шуд, аз ҷумла Фатҳуллоев ба даста ҳамроҳ шуд. инчунин гуфтем ки дар хати муҳофизат пайдо шудани Восиев ҳам бозии дастаи моро боз ҳам хубтар мекунад. ин тавр нашуд, ҳарчанд Восиев дар ин бозӣ як тӯберо баъди партофти Парвизҷон тавре дидем ба самар расонид, ҳисобро 3-2 кард, вале ин нишон дод он голе ки ӯ зад дараҷаи бозии ӯро нишон надоданд. бубинед чӣ гуна футболбозони дастаи мунтахаби Мянмар дар муқобили футболбозони касбии Тоҷикистон бозӣ мекунанд, чӣ гуна онҳоро дар ғафлат мегузоранд ва аз миёни ду муҳофизатгари марказӣ тӯбро вориди дарвоза мекунанд. ин Маун Ливин буд ки тӯби дигарро ба самар расонид ва футболбозони дастаи Мянмар футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистонро бо ҳисоби 4-3 шикаст доданд ва ин голи дигаре ки боз Ҷалилов дар дақиқаи 76 манучер зад ва шумораи тӯбҳои худро ба 17 адад расонд ва рекордсмени голзанӣ дар ҳайати нишонзанҳои дастаи мунтахаби Тоҷикистон гардид. баъди ин бохти аламовар дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба худ омада тавонист ва ба шаҳри Бишкек омад ва дар ин ҷо мо бозии хубе нишон додем ва бо ҳисоби 1-0 дар сафи пеш будем, аммо то ба анҷом ин пирӯзиро нигоҳ дошта натавонистем ва бозӣ бо ҳисоби мусовӣ ба поён расид. сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев ин навбат ба хулоса омад ки тарҳи бозии дастаи мунтахаби Тоҷикистонро дигар кунад. дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам шуд. дар оғози бозӣ футболбозони мо бартариро ба даст гирифтанд ва фишорро ба сӯи дарвозаи соҳибони майдон дастаи мунтахаби Қирғизистон хеле зиёд карданд. футболбозони дастаи қирғиз ҳатто намедонистанд ки чӣ гуна тӯбро ба якдигар партоянд, дасту по хӯрда буданд ва ин нигоҳ накарда дар дигар лаҳзаҳо ҳам футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ҳама ҷо тӯбро дар назди пояшон нигоҳ дошта метавонистанд. ин хеле хуб буд, яъне хати муҳофизати мо хеле пурқувват шуда буд, ҳарчанд кичи инҷо ба ҳуҷум гузашту як ҳолати мувофиқро ба вуҷуд овард, вале мо аз дарвозабони худ Рустам Ятимов боварӣ доштем ва ҳамин буд ки футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин вохӯрии ниҳоят шиддатнок ки як имтиёз ба тилло ҳатто баробар буд ба сафи пеш баромаданд. ҳуҷуми моро хеле моҳирона Эргашев дар дақиқаи 17 вориди тӯри дарвоза кард, бо гол анҷом дод ва мо тавонистем бо ҳисоби 1-0 ба сафи пеш бароем. акнун барои футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозӣ кардан хеле осон меомад, зеро соҳибони майдон метавонистанд ба ҳуҷум гузаранд ва дар хати ҳимояашон камбудиҳои зиёдеро ба вуҷуд оранд. ба ин нигоҳ накарда футболбозони мо ба хулоса омаданд ки бубинед инҷо Алишер Ҷалилов фоло мегӯяд ки бо ахлона бояд кор кунем, яъне ба хати муҳофизат бештар аҳамият диҳем. ҳамин буд ки футболбозони мо ба хати ҳимоя бештар таваҷҷӯҳ карданд. ҳоло бори дигар ин голи зебое ки зада шуду ба умеди мухлисони футболи Тоҷикистон умеди зиёде зам кард ба дили коршиносон ҳамчунин як лаҳзае мо таваққуф кардем ва бартариро ба пуррагӣ ба соҳибони майдон дастаи мунтахаби Қирғизистон додем. қирғизҳо ҳуҷумҳои пайдарпай мекарданд ва гуфтам ки Рустам Ятимов дар ин бозӣ хуб бозӣ кард. дар ин вохӯрӣ
усмон тошев ту тағйироти ҷиддӣ кард ва ба майдон бекназаров баромад ки дар натиҷа хеле хуб ҳам бозӣ кард. Аммо дар ҳайати дастаи мунтахаби қирғизистон ба майдон одилҷон абдураҳмонов омад ва ин партофе буд яки пасе буд ки аз пушти пой ба темурлан кузумбаев расид ва ин бозингар дастаи моро аз як голе ки пешрафт буд маҳрум кард ва ҳисобро баробар кард. Темурлан Кузубаев ин голи навбатии ин бозингар аст ва дақиқаи 83 буд ва 7 дақиқаи дигар барои мо нарасид ки ин бозиро бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунем. Дар натиҷа ҳамин тавр ҳам шуд ки бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. Футболбозони мо нисбат ба бозии пешина бо Мянмар дар ин бозӣ хеле хуб бозӣ карданд ва тавонистем ки аз ин ҷо як холи тиллоиро ба сабаби дастовардҳоямон ҷо диҳем ва имконияти дигар ҳам ҳаст ки мо аз гурӯҳ ба бозиҳои минбаъда равем. инро албатта бозиҳои минбаъда нишон хоҳанд дод. Хуб инҷо як зарбаи дигарро дидед, бисёр ҳам зарбаи қотеъ нишонрас ба тири дарвоза бархӯрд. баъди зарбаи люкс Виталий Люкси ба майдон омада буд. ба варзишгоҳи марказӣ бармегардем. Имрӯз футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон омодагиро ба бозиҳои таҷрибавӣ бо дастаи мунтахаби Урдун дида истоданд ва мо аз онҳо умеди калон дорем. Албатта натиҷа хоҳад шуд дар сурате ки мо бо дили гарм мухлисонро ҳам фикр кунему бозии зебо ҳам нишон диҳем. Ба ин мо умед мебандем ва тарзе гуфтам дар ҳамин ҷо барномаи гирди як дастаро ба поён мерасонем. Хайр, то боздид, то барномаҳои ояндаи мо шоду пирӯз бошед.